Sobirjon Xolmatov raqami 8 бошад. Муҳсин Абдуғафоров сармарбии даста. имконият барои бозингарони Душанбе 83. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин ҳуҷуми Душанбе 83. Элчибек Рашидбеков эътироз мекунад ки ту ба дасти футболбози Куктош бархӯрда буд. Боз як зарбаи дигар, зарбаи бениҳоят қавӣ ва мебинем ки дарвозабони Куктош Қурбонали Бобоев тавонист ки ин вазъияти хатарнокро бартараф намояд. бениҳоят хатарнок ҳуҷум карданд футболбозони Кабудпуш ва аввалин зарбаи кунҷ зарбаи Мусин ва метавр ҳисоб кушода мешавад. 1-0 Куктош пешсаф мегардад. голро Мусин Абдуғафоров ба самар расонид аз пеналти. хуб ҳайати Куктош гуфтем рақами 88 дарвозабон Қурбонали Бобоев се даста як бора се имтиёзӣ доранд. инҳо дастаҳои Хатлон, Душанбе 83 ва Куктош аст. бо шумо бозиро тамошо кардам. Шораи Фардони.